ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи истиқоматӣ тамошо кунем, навориш мекунем барои шуморо дӯстон то охир. Ин хона дар ноҳияи Варзобай ҳамун территорияда қарор дорем. Мо дӯстони азиз дар ҷамоати Чорбоғ. Хонаи мо дорои 10 сотиқ замин, 2 дархона, 2 этажа. Роҳа тамошо кунем, тарафи хона сафар мекунем. Хулас бинен хона кадом ҳолат чӣ хел ҷода қарор дорад. бовар дорам ки хона шумода маъқул мешавад дӯстон. адресҳошам мефаҳмонем. 10 сотиқ замин, 2 дархона, 2 этажа. обши хонаҳо 320 метри квадратӣ. 320 метри квадрат дорад хона. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап, ахираш дастишон 4-1 ёки ватсапшон 96 96. рақамҳои ватсапи соҳибмулкай мондем дар рӯи экрани шумо. маълумоти пураша занг мезанем дӯстон, худотон мегирем. 2 этажа дар дарунаш мега 2 хонаи 4x4 кардагай. обши хона 28 аз пеши терминали Хуҷанд 1 километр мақсад қарор дорад. дар наздикиш 2 та мактаб, 2 та садик ҳаст, баня ва ҳоҷатхона ҷудо ҷудо ҳай. хулас ҷои беҳтаринай, барои складам беҳтарин ҷой ҳай, ҷои обод. алишам мешавад ба мошин ё ба квартира алишам карда мешавад. кадомитон мехарен, кадомитон алиши мевариян дорен, маълумоти пурра оиди хона дӯстон худотон занг зада насиҳат карда бигирен. нархи хонара мега 760 000 сомонӣ. 10 сотиқ духона 320 метри квадрат хона 760 000 сомонӣ. маълумоти бештар занг занен. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. рафтамо навор кард, рекламада мегузорем дӯстони азиз. хай зинда бошед.